Аввало, ассалому алайкум, тамоми шаҳрвандони Ҷумҳури Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, аз равшан, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. Имрӯза мавзӯи ман мондагиам поиништам ҳамин каналда забони англисӣ, немисӣ, русӣ кати перевод кардагиам, бо мехонам таҳлилое, ки оид ба ҷанге, ки дар сарҳади Ҷумҳури Тоҷикистон ба вуҷуд омад. Пеш аз ҷанг, саршавии ҷанг, вақте ки мо видео доштем, агар ҳамун видеои қаблӣ агар тамошо кунад, муҳоҷир ҳастӣ, мухолиф ҳастӣ, ҳар касе ки ҳастӣ, мо огоҳ карда будем 2 минута партизанҳоро, ки анамин ловушкада наафтанд, барое ки мо маълумот доштем, ки ҳам хеле кор доранд ё ҳисоби наркотикшон, наркотике меқапанд як ҳафта ё 2 ҳафта пеш, ё анамин бозиро сар мекунанд худшон. Барои чӣ? Барои ҳамун лишь бы фикри мардума дигар тараф баранд, дигар самтда. Ӯ наркотикшона ин ҳамин модда роҳӣ кардагиянд. Ҳамиҷада ина чӣ хел меқапанд, кирам чанқа меқапанд, роҳӣ кардагиянд. Сабабиш ҳамун наркотикай. Вақте боршона меқапанд ё ҳамин любое время ки боршона қапиданд, уҷода коргарои қирғизам хуш буд каналошонда, международный наркотрафик канал дорад. Ҳамун канале ки ё подставка мекунанд, коргарои мақомоти Қирғизистонам хуш буд. Фаҳмидем? Вақте ки ҳамун коргарои мақомоти Қирғизистонам дастгир карданд, канал определённое время перекрыт мешавад, маҳкам мешавад, то канали дига ёфтана. Ё ҷанга сар мекунанд, ки чтоб мардум иҷақати банд шавад, бора ворид кунанд. Фаҳмидем? Барои ҳамин ай ду тарафам всегда мардуми мирный мемирад. Дигар одамое ки замин захват мекардаги, ё бо уҷада бо медуроянд, замин захват мекунану низом меандозану ҷанг мекунанд, контрабандисто асосан. Барои ҳамқа мо записи 4 рӯз пеш муддат партизанои огоҳ карда будем, ки нарен, искусственно война месозанд, мекушанд. Мо маълумотҳои дақиқ дорем, ки бисёр бачаҳои шуҷоя ай тамоми минтақа ҷамъ карданд, бачаҳои фронти халқиро бурданд, бачаҳои асосан ай Хатлон ҷамъ карданд. Фаҳмидем? Мо огоҳ карда будем. Ӯ доф ман намёк дода гузашта будам мардуми Хатлонда, ки э мебаранд, мекушандтон. Гӯш намекунанд. Гӯш мекунед, намекунед, ӯ кори шумо аст. Мо точный маълумот мегирем, барои он ки тамоми ҷода одам дорем. Барои анамақа мо гуфтем, просто ҳама каналаша гирон кард. Ҳамон рӯз ҳама каналаша гирон кард, ки ҳама одамое ки каналошон ҳамон рӯз гирон кард, анамо записи мада 2 минута ман гуфта гузаштам, анам хеле проблемаи сар мекунанд, наркотикшоно қаптаги видеоро бо нишон додам, видеоро нишон додам, ки инами наркотик қаптаги ҷанга сар мекунанд. Лекин ҳамаш каналаша гирон карду фикри мардума ӯ тараф буд. Худ ҳар якти ту бояд хулоса кунӣ, ки правильно мега, ки рост мега. Но мо огоҳ кардем, огоҳ кардем партизаное, асосан партизаное огоҳ кардем, ки дигар ёру рафиқта огоҳ кун, барои он ки ё информационный война мегзаронад. Барои ҳамқа мо ҳамқа сол, течение ҳамин 10 солаҳо, 20 солаҳо қирғизо қати ёру дӯст омадагием. Ҷанг набуд 10 сол, 15 сол пеш. Ҳамиҷада проблема ҳамун ягон обда як ҷанг мешид, ҳамин мерафт, бо мерафт. Ҷанг асосан барои ҳамун контрабандистои наркотикае, ки уҷа ҳамун минтақаҳо буд, граница. Ман ҳамун Суғда кор кардагием, граница аст. Ҳамун границада пеш садсолаҳо ай ӯ тараф қирғизо буд, ай ин тараф тоҷико буд. Тоҷикои Суғд буд, ки додугирифт мекарданд бе якдигар ба пулу додан, взятка, бе ҳичи, ба воситаи ҳамуно як бората мефурӯхтӣ, бората мегирифтӣ. Анамихе бор буд. Ами оилаи анами клани Эмомали Раҳмон ҳамунҷо рафта захват ки кард, ай ӯ тараф на уоро мардуми қирғиз розӣ, на ай тараф мардуми Суғде, ки анамун корҳоя пеш мебурд, анамо розӣ. Анамин ҷангоро искусственно ташкил мекунанд. Сабаб асосан наркобизнесай. Ман ҳозир ҳаминҷа гуфта мегзарам, англисӣ, немисӣ чётко мехонам, ки чтобы дунёи имрӯзаам бихон, бифаҳмад. Ман аввал тоҷикишта мехонам, баъд англисӣ, баъд немисӣ, баъд русӣ. Дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон низоъ ба вуҷуд омадааст. Сабаби ин муноқиша дар он аст, ки чанд рӯз пеш як гурӯҳи бузурги қочоқи маводи мухаддир аз ҷониби нерӯҳои амнияти Қирғизистон, ки ба хонаводаи э Раҳмон ва кланҳои ӯ тааллуқ дошт, боздошт шуд. Ба далели ин қочоқи байналмилалии маводи мухаддир дар ин қаламрави Тоҷикистон ҳамеша муноқиша ба вуҷуд меояд ва аз ҳарду ҷониб мардуми мулкӣ ва афсарону сарбозони оддӣ ҳамеша зарар мебинанд. Мо, тоҷикону қирғизҳо, дар тӯли садсолаҳо дар ҳамсоягӣ зиндагӣ менамудем ва ин гуна ҳодисаҳо танҳо 10 соли охир ба вуҷуд омадааст. Ин ҳам бошад аз ҷониби қочоқчиёни байналмилалии маводи мухаддир, ки аз ҷониби Тоҷикистон ва кланҳои э Раҳмон тааллуқ дорад. Айни ҳол вазъи сиёсии Тоҷикистон чӣ дар дохил, чӣ дар хориҷ муташанниҷ мебошад, зеро мардум чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷ аз сиёсати э Раҳмон ва кланҳои ӯ норозӣ мебошанд. Бо истифода аз ин лаҳзаҳо афроди муайяни Қирғизистон тамомияти арзии Тоҷикистонро тасарруф намуда, замина ғасб мекунанд қирғизо, ами истифода намуда, ба ин васила чунин ҷангҳои ба таври сунъӣ ба вуҷуд меоваранд. Дар айни замон вазъи клани Эмомалӣ Раҳмон дар ҳолати хеле муташанниҷ қарор дорад, зеро мардум норозианд ва аз ин лиҳоз барои аз байн бурдани мардони шуҷоъ дар байни халқ ва мардум, ки аз сиёсати э Раҳмон ва кланҳо ба дигар тараф фикрашонро равона сохта, мардум ва мавзӯъҳои асосӣ аз системаи кланҳои асосӣ, ки аз дохил ва чӣ дар хориҷи кишвар, чӣ ин гуна ҷангҳои сунъиро ба вуҷуд оварданд ва як чиз аз мухолифони сиёсии худ дар хоки вилояти Суғди Тоҷикистон халос шавад. Ва барои ин аз ҳарду тараф, ҳам аз ҷониби Тоҷикистон ва ҳам аз Қирғизистон, ҳамеша мардони оддӣ ва солдату офитсерон қурбони ин бозиҳо мешаванд, ин бозиҳои ҷангӣ мешаванд. Чтобы фикри мардума банд кунанд, последнее время мардум определённый чизода уже чӣ гирифт, кланда прицел гирифт, барои он ки решаи диктатура ин клани Эмомали Раҳмон аст. Барои ҳамин ино ҳайко анамин бозии суния наркотикати сохтанд. Худшон у тарафта маълумот метан, дар кор шавад, худшон боро мегзарону худшон у тарафта ҷуръошонда ҳамаш амниятай, КГБшникҳое у тарафта маълумота метан, уош меқапа, результат мекунад, иёш мегирад, дуруға ҷанга сар мекунад. Фаҳмидем, ҷанга сар мекунанд, ки чтобы мардума анаминда заманить кунанд, фикрашона заманить кунанд, ҷомеаи ҷаҳония фикраша анаминда заманить кунанд, ки ай бозиҳои клани, клане ки ифлос доранд, чӣ дар дохили Тоҷикистон, чӣ дар беруни Тоҷикистон, ин агентҳои амнията ай пиштиш кор кардастанд, фикрҳое банд кунанд, анамин бозиро ташкил кардагиянд. Барои анамқа мо партизанои огоҳ карда будем. Барои баъд партизаное, ки хоб дар Тоҷикистон ҳастану худшона нишон надода буданд, анамунои ҳамхе методкати бедор мекунанда, э ватана дӯст доштанда кор, граница рафтанда кор мебаранд. Уҷада снайпер, оли записам дорем, снайпер мондагиян, снайперои қирғиз ба бачаҳои ба дили гурдаи суратша медодиян, ау тараф во мечинанд. Оли бо мо уша мегӯем. Барои ҳамақа англиша мехонум. There is conflict on the border between Tajikistan and Kyrgyzstan. The reason for this conflict is that a few days ago a large consignment of drug trafficking was detained from the country of the security forces the Kyrgyzstan, which belonged to the family of Emomali Rahmon and his clan. Because of this is international drug trafficking, there is always a conflict in this territory of Tajikistan and civilians and ordinary officer and soldiers will always suffer from both sides. The Tajik and Kyrgyz have lived in the neighborhood for countries and countries, not when the attraction of so many years of country and abroad a conflict, but the last 10 years because of this is smugglers in international drug trafficking, which oversees the clans of Emomali Rahmon that inside the country and broad civilians will suffer, taking advantage of the this moments. Certain people from Kyrgyzstan, this is the territorial integrity of Tajikistan, people from Christian people from Kyrgyzstan, this is the territorial integrity of Tajikistan, and in this way such wars as artificially created. At the moment, the situation of the Emomali Rahmon clan is in very deplorable state because the people era and to copy captivate and the opinion of the people of the other side from the main clan system what in inside the that they created such in artificial war abroad and for on thing get rid of the political opponents in the territory of the Sogd region of Tajikistan, and for this is civilians of soldiers officer on both sides always suffer. Es gibt einen Konflikt an der Grenze zwischen Tadschikistan und Kirgisistan. Der Grund für diesen Konflikt ist, dass vor einigen Tagen eine große Ladung Drogenhandels aus dem Land der Sicherheitskraft Kirgisistan festgenommen wurde, die der Familie von Emomali Rahmon seinen Clans gehörte. Aufgrund dieses internationalen Drogenhandels gibt es in diesem Gebiet Tadschikistans immer Konflikte und Zivilisten, einfache Offiziere und Soldaten werden immer von beiden Seiten leiden. Wir Tadschiken und Kirgisen leben seit Jahrhunderten in der Nachbarschaft, nicht wegen der Anziehungskraft so vieler Jahren und Konflikten, sondern der letzten 10 Jahren wegen dieser Schmuggler und des internationalen Drogenhandels, der die Clan von Emomali Rahmon überwacht, dass Zivilisten im In- und Ausland werden drunter leiden. Unter Ausnutzung dieser Momente bemächtigen sich bestimmte Leute aus Kirgisistan der territorialen Integrität Tadschikistan und auf diese Weise werden solche Kriege künstlich geschaffen. Im Moment ist die Situation, dass Emomali Rahmon Clans in einem sehr beklagenswerten Zustand, weil die Leute unzufrieden sind und deshalb die tapferen Männer unter den Leuten und Leute loswerden, die mit der Politik von Emomali Rahmon und seiner nicht zufrieden sind. Clans und die Meinung den Menschen auf dem anderen Seite von Hauptclan-System zu fesseln, was dann stärkt, dass sie einen solchen künstlichen Krieg im Ausland geschaffen haben und zum einen ihre politischen Gegner auf dem Territorium in der Region Sogd in Tadschikistan loswurden. Und darauf leiden immer Zivilisten und Soldaten, Soldatoffiziere auf beiden Seiten. На границе Таджикистана и Киргизстана конфликт. Причина этого конфликта в том, что несколько дней назад, где-то 5-6 дней назад, со стороны силовиков Киргизстана была задержана крупная партия наркотрафика, которая принадлежала семье Эмомали Рахмона и его клана. Из-за этой международной торговли наркотрафика всегда искусственно создаются такие конфликты. И всегда пострадают гражданские лица и простые солдаты с обоих сторон. Мы, таджики и киргизы, жили по соседству веками. Никогда протяжении стольких лет таких конфликтов не было. А последние 10 лет из-за этих контрабандистов и международного наркотрафика всегда искусственно создаются такие конфликты. Конфликты. И на этих конфликтах определенные политики и чиновники обоих сторон делают себе карьеру. И их люди спровоцируют народ, всегда страдает мирное население. Пользуясь этими моментами, определенные люди захватывают территориальные ценности Таджикистана. И таким образом искусственно создаются такие войны. На данный момент положение клана Эмомали Рахмона находится в очень плачевном состоянии, так как народ недоволен. И, следовательно, чтобы избавиться от сильных, мужественных людей, недовольных политикой Эмомали Рахмона и его клана, что внутри, а что за границей, эти политики искусственно создают такие войны, чтобы увлечь внимание народа из основного темы на другую сторону. Поэтому касе тоҷик аст, ина буро гап зан, а ина если я одно скажу, что таджики и киргизы жили дружно протяжении стольких лет, и не было никакого конфликта между ними. Из-за вот этой грязной международной торговли и вот это контрабанды, потому что это зона, где контрабанда, я там сам работал, где там контрабанда, которую они искусственно создают из-за вот этой контрабанды, из своих денег и бизнесов вот такие войны. Поэтому гражданам обоих сторон надо хорошо обдумываться. Это метод КГБ. На оба сторона работают КГБшники обоих сторон. Они искусственно создают такие методы, чтобы люди. Они делают себе карьеру таким путем. Делают себе карьеру и таким путем искусственно создает такие войны, чтобы. Особенно это касается Таджикистана, потому что Таджикистане должен. Эмомали Рахмон уже протяжении 31 лет управляет государством, и народ недоволен, и его клановая система, что внутри, что за границей, уже таджики уже начинают понимать, что такое клановая система Эмомали Рахмона, и они захватили много чего. И чтобы увлечь внимание народа на другую сторону, они придумывают такие войны и даже оплачивают некоторым людям, у них бабки, они имеют большие деньги при протяжении стольких лет, и дает определенные деньги другому сторону и нанимает наемников, чтобы убрать и таджиков, и мирное население киргизов умирает. Это провокация два народа. Провокацию они ведут, чтобы внимание, основное внимание международного сообщества отвести в другую сторону. Поэтому и киргизы, и таджики должны понять, потому что мы жили веками, не было таких, раньше не было таких ситуаций. Почему не было, я скажу вам. Потому что с обоих сторон границы жили киргизы, в Киргизстане жили киргизы, в Таджикистане таджики жили. И вот эта полоса, которой они там торговля шла, столетиями торговли шли, они знали друг друга. Таджик знал вот того киргиза, который в той границе жил. И они между собой бизнес делали, оттуда торговали что-то, оттуда покупали что-то. Вот эти кланы с обоих сторон взяли вот этих монополия, сделали вот эту границу, чтобы люди не смогли жить, чтобы они из обоих сторон люди, торгуя друг другом своими товарами, своими определенными вещами, свою жизнь уладили. Вот эти люди что делали? Вот народу с обоих сторон помех делали. Это КГБшники сделали. КГБшники обоих сторон делали искусственно из своих наркотиков. И вот поэтому всегда там конфликты. Всегда там конфликт из-за вот этого. Вот причина конфликта. Поэтому каждый человек должен придумать, нельзя делать провокации. То, что граждане Киргизстана делают митинги в разных странах, в Америке, в разных странах насчет Эмомали Рахмона, там чего насчет народа Таджикистана нету. Я видел эти митинги. И они действительно правильно делают, они, потому что они тоже понимают, что в Таджикистане один человек в протяжении 31 лет управляет властью. И его все люди, что внутри страны, что за границей, его кланы. И кланы управляют со всеми. А почему они нельзя говорить? Они имеют право говорить. А с обоих сторон очень много людей умерли. Нельзя братья киргизам тоже говорить, что наших людей убили. Нет, со стороны Таджикистана тоже много людей убили. Со стороны Таджикистана тоже очень много людей умерли. Если хотите, я покажу записи, которые есть у меня, которые очень много людей умерли. Очень много. Потому что Этих записей нельзя показать в ютубах, потому что это слишком жесткие записи и потому что там кровь и много чего другого, а поэтому каждый человек должен понимать, вот, вот, вот записи, которые, вот, видите, вот, вот, людей очень много таких людей из головы стреляли киргизы. Очень много таджиков тоже убивали. А что, нам, таджикам, нельзя говорить? Если мы будем критиковать друг друга, оба мы соседи, у нас почти разная, одна религия, мы все мусульмане. И если мы будем критиковать друг друга из-за вот этих политиков, сколько мы будем критиковать, а и столько будем мы воевать друг с другом. Другие люди на войне зарабатывают миллионы. Другие люди на этих войнах зарабатывают миллиарды. Они искусственно создают войну, откроют коридор и пропускают свои героини. Что со стороны международного наркотрафика Киргизистана, который работает, что со стороны Таджикистана, они зарабатывают за жизнь людей, за жизнь таджиков и киргизов. А почему нам нельзя? Надо просто ассимилиться, просто надо объективно оценивать ситуацию. Каждый человек, надо оценивать четко ситуацию. Нельзя односторонне анализировать. Да, у нас система клановая, у нас диктатор, да, мы этого не отрицаем. У нас все силовые министры, силовые блоки из одного региона. Да, они вот эту конфликт устраивают, они все делают, не таджики, не простые мирные граждане. Здесь мирные граждане ни в чем. А сейчас многие из Таджикистана, те, которые блогеры, которые на пользу правительства работают и разными лото такими собирают деньги и играми занимаются, даже они не смогут выступать и говорить открыто об этом ситуации и защищать даже интерес, не знаю, таджиков, они выступают через других женщин, уже начинает вывести, чтобы вот женщина выступает, говорит, что таджичка, говорит, что блогеры, почему вы, почему вот этим блогерам, внутренним блогерам, которые есть, вот, вот женщина выступает и плачет, говорит, что помогите. А почему таджики, особенно это касается таджиков, я не буду здесь много говорить на другом языке. Если я много буду говорить, я буду опять понизить свою нацию. Поэтому я не буду говорить. Но просто мы все люди. Надо объективно оценивать ситуацию. Война на границе из-за наркотиков, из-за международного наркотрафика. Они создали эту войну искусственно, чтобы одновременно храбрых людей из Таджикистана говорит, что вставайте, идите защищать родину, отвести там и ликвидировать там. Поэтому многих храбрых людей и бывших сторонников Народного фронта Таджикистана из Хатлонской области, очень, три, пять человеков, таких людей они убрали вот в этом конфликте в течение 2-3 дня. И очень много людей еще убрали. Если считать трупов с обоих сторон, если считать трупов только со стороны Таджикистана, это где-то 45-46 человек они убили. И солдаты, и офицеры, и мирные население. Очень много людей умерли. Это приблизительное. Но там очень, очень много людей убили. Но раненых еще 150-200 почти людей еще раненых. Почему нам нельзя говорить, таджикам? Нам тоже надо говорить. А мы тоже высказываем свое мнение. Это нормальная позиция, когда одна страна говорит, что моя страна так, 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 мы не виновны, а если мы не скажем, что Мы виновны. Нет, такого не будет. Это война кланов. Кланы воюют, не мы воюем. Это бизнесмены воюют, не таджики воюют, не мирное население воюет. Это люди, которые из-за своего товара, наркотика, наркотрафика воюют с определенными людьми. Здесь таджики ни при чем. Просто таджики используют, как ваших солдатов используют наркобизнес и международный наркотрафик. И вот эти люди тоже используют таджикских солдат и мирных населений. Это международный наркотрафик. Они воспользуются вот этими методами, чтобы вот заманить людей. А почему? Многие люди говорят, что таджики начали войну. Нет, таджики не. Война всегда начинается с обоих сторон. С обоих сторон. Но причина конфликта, надо оценивать правильно ситуацию. Причина конфликта — наркотрафик, который задержали один неделю назад люди, правоохранительные органы Республики Таджикистан. Поэтому я хочу сказать вам, что надо всем нам правильно оценивать всегда ситуацию. Нельзя винить одну сторону, нельзя винить другую сторону. Это война ради удержания власти определенных людей, чтобы на этих войнах делать себе карьеру, политическую карьеру с обоих сторон. Поэтому надо каждому человеку, каждому здравомыслящему человеку, что киргизу, что таджику, всем надо правильно мыслить, правильно оценивать ситуацию. Нельзя говорить нецензурные, неплохие слова в отношении друг друга. И нельзя спровоцировать, игнорировать, манипулировать и воспользоваться и опять начинать войну с друг другом. Потому что Эмомали Рахмон сначала ввел войну по Памирской территории и много убил, много лидеров той территории убил. А теперь начал искусственную войну с территории в области Согда, чтобы опять здесь, в территории Согде, убить лидеров этой территории заодно вот этой войны и убрать своих политических оппонентов, чтобы на трон посидеть своего сына. Поэтому он так поступает из-за своего наркотрафика. Но киргизы должны же понять тоже ситуацию соседа, что у соседа такая ситуация, что у них уже более почти 31 лет управляет один человек во власти, один клан, все министры, все до единого из одного клана, из одного территории. Мы боремся, да, мы начинаем бороться, мы начинаем сейчас понимать суть кланов, почему, где вот наша минус, что как надо их убрать с власти. Но мы сейчас начинали угадать, потому что кланы основа всего диктатуры. Вот эти кланы, которые что внутри, что за границей игры вели, что многих таджиков поставляли, чтобы удержать власть в свои руки. Но сейчас все международное сообщество, весь страны, которые, что великие державы, уже угадали эту систему, уже они не поддерживают Эмомали Рахмону и его клану, что внутри страны, что за границей. И поэтому мы хотим, чтобы киргизы правильно понимали, и таджики тоже правильно понимали суть вот этой войны. Суть этой войны из-за наркотрафика, из международного наркотрафика, из вот этой грязных ихних игр. Поэтому нельзя, короче, друг другу говорить, что критиковать сторону таджиков или критиковать сторону киргизов, потому что это искусственно создали эту войну, чтобы люди были увлечены на другую сторону. Потому что последнее время в Таджикистане, что за границей, что среди оппозиции, что среди народа, определенные вещи, которые скрыли кланы, чтобы опять прийти во власти хитрым путем, вот это открылось. Вот открылась эта система, и поэтому они искусственно ведет такую систему войну, чтобы привлечь опять внимание народу на другую сторону. Поняли? Это за ними стоит ихние хозяева. Ихние хозяева, все знают, кто хозяин Эмомали Рахмона, это русский, который ими управляет, что ихними оппозициями управляет русский, что иранцы. Вот эти стоят на этом пути. Они создают искусственно, вот со своими кураторами берет, вот наркотрафику бросает из-за этого, чтобы вывести мнение народа на другую сторону, начинает такую войну. Войны. Поэтому каждый человек должен понять. Я бо дига мехонум англисӣ, немисӣ, русӣ, чтобы дунё буфаҳмад, ки мардуми қирғиз, ки бисёр моро критиковать мекунанд, меган, иҷада я полноценно оценивать караги ситуация, чтобы мардум иҷада виноват нестанд. Иҷада тоқа ҳамун определённый қочоқбарони байналмилалии маводи мухаддир, ки аймуҷа борошон гузаштан натонистанд, вақту соат да борошон расида нарафт, точкаи определённый да ҳамин бозиро сар карданд. Эмомалӣ вақти соатда доставка кар натониста бора. Вақте ки почтада бора роӣ кунӣ, дер биёяд, чӣ хел мепурсиш ку? Анама хел проблемаошон шуду, инамин конфликта ташкил барои бори худшон одама қурбонӣ мекунанд. Барои анамиқа ҳамашон инҷа навистагӣ. Як бори дига мехонем, аввал тоҷикиш. Дар марзи Қирғизистону Тоҷикистон низоъ ба вуҷуд омада. Сабаби ин муноқиша дар он аст, ки чанд рӯз пеш як гурӯҳи бузурги қочоқи маводи мухаддир аз ҷониби нерӯҳои амнияти Қирғизистон, ки ба хонаводаи Э Раҳмон ва кланҳои ӯ тааллуқ дошт, боздошт шуд. Ба далели он қочоқи байналмилалии маводи мухаддир дар ин қаламрави Тоҷикистон ҳамеша муноқиша ба вуҷуд меояд ва аз ҳарду ҷониб мардуми мулкӣ ва афсарони сарбозони оддӣ ҳамеша зарар мебинанд. Мо, тоҷикону қирғизҳо, дар тӯли садсолаҳо дар ҳамсоягӣ зиндагӣ менамудем ва ин гуна ҳодисаҳо танҳо 10 соли охир ба вуҷуд омадааст. Ин ҳам бошад аз ҷониби қочоқчиёни байналмилалии маводи мухаддир, ки аз ҷониби Тоҷикистон ва кланҳои Эмомали Раҳмон тааллуқ дорад. Айни ҳол вазъи сиёсии Тоҷикистон чи дар дохил ва чи дар хориҷ муташанниҷ арзёбӣ карда мешавад, зеро мардум чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷ аз сиёсати Э Раҳмон ва кланҳои ӯ норозӣ мебошанд. Бо истифода аз ин лаҳзаҳо афроди муайяни Қирғизистон тамомияти арзии Тоҷикистонро тасарруф намуда, ба ин васила чунин ҷангҳои ба таври сунъӣ ба вуҷуд меоваранд. Дар айни замон вазъи клани Эмомалӣ Раҳмон дар ҳолати хеле муташанниҷ қарор, зеро мардум норозианд ва аз ин лиҳоз барои аз байн бурдани мардони шуҷоъ дар байни халқ ва мардуме, ки аз сиёсати Э Раҳмон ва кланҳо ба тарафи дигар норозианд, фикри онҳоро ба тарафи дигар равона сохтани фикри мардум аз мавзӯъҳои асосӣ ва аз системаи клании чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷи кишвар ин гурӯҳ ҷанги сунъиро ба вуҷуд оварданд. Ва як чиз, ки мухолифони сиёсии худ, ки дар хоки вилояти Суғди Тоҷикистон ҳамчунин халос шавад. Ва барои ин аз ҳарду тараф, ҳам аз ҷониби Тоҷикистон ва Қирғизистон, ҳамеша мардуми оддӣ ва солдату офитсерон қурбонӣ мешаванд. Барои ҳамақа this is in conflict on the border between Tajikistan and Kyrgyz. Kyrgyzstan. The reason for this conflict is that a few days ago, a large consignment of drug trafficking was detained from the country of the security forces of Kyrgyzstan, which belonged to the family of Emomali Rahmon and his clan. Because of this is international drug trafficking, drug trafficking, there is always a conflict in this territory of Tajikistan on civilians in ordinary officers and soldiers will always conflict, but the last 10 years, because of the smugglers and international drug trafficking which oversees the clan of Emomali Rahmon, that inside this is the end in the way that inside the country and abroad civilians and suffer. Taking advantage of this moment, certain people from Kyrgyzstan seize the territorial integrity of Tajikistan and in this way such wars of in artificial created. The at the moment, the situation of the Emomali Rahmon clan is in very deplorable state because the people are dissatisfied and if there are four of get and of the brave men among the people and people who are not satisfied with the political of the Emomali Rahmon and these clans, and to captivate the opinion of the people of the other side from the main clan system what in inside that they created so and artificial and abroad and for only thing get rid of their political opponents in the territory of the Soghd regions of Tajikistan, and for this civilians and soldiers officers on both sides always suffer. Es gibt man Konflikte, einen Konflikt in der Grenze zwischen Tadschikistan und Kirgisistan. Der Grund für diesen Konflikt ist, dass vor einigen Tagen eine große Ladung Drogenhandels aus dem Land in der Sicherheitskräfte Kirgisistan festgenommen wurde, die der Familie von Emomali Rahmon und sein Clan gehörte. Aufgrund dieses internationalen Drogenhandels gibt es in diesem Gebiet Tadschikistan immer Konflikte und Zivilisten, einfach Offizier und Soldaten werden immer von beiden Seiten leiden. In wir Tadschikischen und Kirgisen leben seit Jahrhunderten in der Nachbarschaft, nicht wegen der Anziehungskraft. So viele Jahre von Konflikten sollten sondern in letzten 10 Jahren wegen dieser Schmuggler und des internationalen Drogenhandels, der die Clans Emomali Rahmon überwacht, dass Zivilisten im In- und Ausland werden drunter leiden. Unter Ausnutzung dieser Momenten bemächtigen sich bestimmte Leute aus Kirgisistan der territorialen Integrität Tadschikistan und auf diese Weise werden solche Kriege künstliche geschaffen. Im Moment ist die Situation dass des Emomali Rahmon Clans in immer einem sehr beklagenswerten Zustand, weil die Leute unzufrieden sind und deshalb die tapferen Männer unter den Leuten und die Leute loswerden, die mit der Politik von Emomali Rahmon in seinen nicht zufrieden sind Clans und um die Meinung der Menschen auf dem anderen Seite vom Hauptclan-System zu fesseln, was darin steckt, dass sie einen solchen künstlichen Krieg im Ausland geschaffen haben und zum einen ihre politischen Gegner auf die Territorien der Region Sogd und Tadschikistan loswerden. Und darauf leiden immer Zivilisten und Soldaten, Offizieren auf beiden Seiten. На границе Таджикистана и Киргизстана конфликт. Причина этого конфликта в том, что несколько дней назад со стороны силовиков Киргизстана была задержана крупная партия наркотрафика, которая принадлежит семье Эмомали Рахмона и его кланов. Из-за этой международной торговли наркотика всегда искусственно создаются такие конфликты и всегда пострадают гражданские лица. И простые солдаты с обоих сторон. Мы, таджики и киргизы, жили по соседству веками, и никогда протяжении стольких лет таких конфликтов не было, а последние 10 лет из-за этих контрабандистов и международного наркотрафика всегда искусственно создаются такие конфликты, и на этих конфликтах определенные политики и чиновники обоих сторон делают себе карьеру, а их люди спровоцируют народ, всегда страдает мирное население. Пользуясь этими моментами, определенные люди захватывают территориальную ценность Таджикистана, и таким образом искусственно создаются такие войны. На данный момент положение клана Эмомали Рахмоница находится в очень плачевном состоянии, так как народ недоволен, и, следовательно, чтобы избавиться от сильных мужественных людей, недовольных политиков, Эмомали Рахмон и его кланы, что внутри, что за границей, создают такие искусственные войны. Поэтому барои ҳамин мардуми Тоҷикистон ха фаҳмидем, мо бояд дига записам дорем, бародаро, ҳамон записа мо монем, ки шумо гӯш кунен. И ай Тоҷикистон ай и запись, рости гап. Ассалому алайкум, Солих бисмам хубе. Ин барномата сар надодӣ, чӣ хеле гап зад, чӣ гап? Барои ҳамин мардум бояд донад, ки Эмомали Раҳмон искусственно создаёт ин ҳамин чизоро, фаҳмидӣ, искусственно. Искусственно создаёт анамин ҷангора. Месозад искусственно, чтобы мардум ҳамон қати фикраш банд шавад. Клано месозад ин бозиҳоя, рости гап, чтобы мардума фикраша банд кунанд, ҳамунда мардум ҳамон қати банд шавад. Фаҳмидем? Мардума фикраша банд каранда. Барои ҳамин касе мехоҳад, телефона мо мондагии тоҷико ина гиря мекунем, ки мо аз Тоҷикистона чиш ҳимоя кунем, ина ҳимоя кунем аз Тоҷикистона чиш баромад кардагем. Запомните, мо нишон наметем, мо партизанем ку, мо партизанем. Барои он мо дига хел кор мекунем. Мо чётко доказать кардаги, солаш қати доказать кардаги, 4 солу 5 соло доказать кардагем ҷомеаи ҷаҳонӣ ба, ки мо ки ҳастему дигаро ки аст. Тамом. Барои ҳамақа мо ҳамата ҳурмат мекунем, но амбитсияи шахситона як тараф монед, амбитсияи шахситона аз амбитсияи мардум боло надоред. Тамом. Ӯ ҷудо карантон, и роҳбару и намедонам шеф гуфтантон бас аст. Иҷа мардум аст, мардум хуҷаини ҳама чи ай, мардум хуҷаини властай, мардум хуҷаини тамоми бойгариҳай. Мардум таъин мекунад, мардум озод мекунад. Аввалаш мардум, охираш мардум. Тамом. Якта миллат аст, тоҷик нест, маҳал тоҷик аст. Барои мо касе дар мақомот кор мекунад, касе дар ҳукумат, касе куҷо кор мекунад, дальше кор кара мерад. Ягон кас, мо ҳамаи ситуатсияша мефаҳмем, мо ҳамае мефаҳмем, ки ҳама заложник судьбы, заложник судьбы, заложник бозиҳои ҳароми инами одамое ки клану хуҷаиношон. Ҳамара мо мефаҳмем, ҳамара ҳурмат мекунем, дӯст медорем. Барои ҳамин зинда бошем, саломат бошем.